духтарако медонен чи мехоҳем ки визажистира косметологира мисол прическа макияж лазер ҳамин чизора ёд бигирен ина нигоҳ кунен ҳам корубори мақсад кошонаи ҳусна ёд бигирен марамат кошонаи ҳусни нуқра шогирд вай кардестай қабул кардестай и духтарак таҷрибаи кории зиёд дора зиёда аз 10 сол таҷрибаи корӣ дора марамат тамоми нозукиёш ки шумода нишон метиҳа бо нархи дастрас бо гузаштани ҳамин як курс шумо соҳиби як касби дига мешавед тамошобино ҳеҷ кадам не мисол корам кардани набошед хитонда басай оилатонда хитонда басай мисол хитона нигоҳбин мекунед дӯстони азиз инчунин барои гуларусако аму прическа макияжи воимае ки 2000 сомон айку профессионалиҳои қиматӣ касе мехоҳад барои чойгаштак ё ки барои туй мисол прическа макияжро амхалӣ куна марамат ҳаму 2000 прическа макияжро скидка кати 799 сомон шидагиай дар кошонаи ҳусни нуқра ҳозир суроғашонам мефаҳмонам то на метонен бихезен биёен барои маълумоти бештар ин рақамашонам мемонам суроғара гӯш кунен спартак рӯ барои мактаби 6 даяй кошонаи ҳусни нуқра и хоҳарака ҳам дасташ сабукай ҳам қакорои хушрӯ дора охи тамошобино марҳамат барои лазер барои нест кардани перманент барои чистка лица дигар чизо мепирсен марҳамат ма шумода тавсия метим хоҳарака ма шумода як бори дигар ҷода фаъолият мекардан тавсия дода будам бисёриё рафта то ҳозирам клиентан ина марҳамат раҳматам гуфтаган ҳозир кошонаи ҳусни нав омадагиан нигоҳ кунед аппаратошон ҳамашам хали последний моделай гуфти гапо ки як процедура кати шумо и эффектча мебиненда иҷада афсус ки бисёри клиентошона нишон дода намеса иҷада очрат штагиан бисёри амино меган ки мо аллакай хеле шид катишон кор мекунем маҳқулай корои ам духтарак хулас ина марамат кошонаи ҳусни нуқрада аксияи лазеру перманента тоза кардану чисткау ҳамаш рафтаистай бо нархи дастрас як баробар арзон шидагай инами процедураи лазер перманента нест кардану дигар баъд общи лазера мисол 500-600 сомне ҳозир скидка шидагай чанд сум кардагин 350 сомон скидка кати тамошобино аппаратошон як дувайда шумо аллакай мебинен ки чӣ хеле беҳад аппаратҳои қиматиай хушрӯай эффекташ зури бадай суроғара гӯш кунен тамошобино раҳмат меген чистка лицаи оригинале ки 400 сум 300 сум кам нест духтарагози 150 сомонида мегзарона оригиналша хулас нигоҳ кунен тамошобино спартак даяй рӯ ба рӯи нами мактаби 6 сари раҳ даян кошонаи ҳусни нуқра кошонаи ҳусни нуқрада дигар намуди хизматрасониҳое ҳам ҳастай тамошобино на танҳо лазеру дигар марамат тамоми анами хел хизматрасониҳои мисол косметологира аз иҷа шумо метавонед ки дастрас кунен мана марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунен инчунин коргар дар кораи дари кошонаи ҳусн марамат касе ки хоҳиши кор кардан дора профессионал бошед мисол таҷрибаи корӣ дошта бошед рақамо ҳастай занг занен иқа хушрӯ иқа фасон охи тамошобино нигоҳ кунен срочна коргар дар корай дар кошонаи ҳусни нуқра нигоҳ кунен ҷош ҷои беҳтаринай ҳамаи шароитора дора клиентҳои пастаяни дора ина касе ки оз дар бораи коргаро гап мезанам касе ки таҷрибаи корӣ дора марҳамат фарҷон фаҳмон чӣ хеле коргар шумода дар корай перманент дар корай модар колорист дар корай мастери маникюр педикюр дар корай мастери лича дар корай тамошобино дидена чӣ хеле коргаро дар кора касоне ки анамихай метонанд кор карда профессионалан ина марҳамат метонен биёен фаъолият кунен ҷои корӣ бо тамоми шароитош фароҳам оварда шидагай дар кошонаи ҳусни нуқра дӯстони азиз ҷошон ҷои беҳтаринай рӯ ба рӯи мактаби 6 спартак даян бовар кунен иҷа ганда гуфти гапо клиентҳои зур дора ина метонен тамошобино биёен кора сар кунен инами хел ира бинен чӣ қадар ҷои хушрӯ шароито 100% на панавай ҳама чизошон гуфти гапо мана биёен кортона сар кунен духтарако срочна тамошобино коргар дар корай марҳамат дар кошонаи ҳусни нуқра нигоҳ кунен рӯ ба рӯи мактаби 6 спартак даян нигоҳ кунен беҳад ҷои хушрӯай шароитошон ҳама тарафаяй мана марҳамат срочна коргар дар корай барои перманенту барои мисол дигар мастеро марҳамат бинависен шона бо хушрӯ карда мефаҳмонанд ки чӣ намуд мастеро инода дар корай инчунин шогирд қабул мекунанд касе ки мехоҳад инами кори салона ёд бигира мисол мастер маникюр мешава перманенту дигар прическа макияж ҳама чира мақсад амҷада шумода нишон метиҳанд
ина касе дар кораи марҳамат метавонен муроҷиат кунен. ҳам бо бисёр духтарако аллакай кор мекунанд, профессионало кор мекунанд. духтарои ҷада прическа макияжои ганда фасоне ки 2000 ҳозир скидка кардаган 800 сомонай барои арӯсако, барои рӯзи тӯй. баъд инчунин лазер мекунанд, чистка мекунанд, духтаро перманента туза мекунанд. хулас ҳама намуд услугҳо ҳаст.